انکشاف نرخ مرتب. هیچ شادی نیست اندر این جهان بدتر از دیدار روی دوستان، هیچ تلخی نیست بر دل ترتر از فراق دوستان پرهنر. دندان بود نبود دندان لابد چراغی تابان بود، سفید و سیمرده بود و دور و مرجان بود، ستاره سحری بود و قطره باران بود. من همچون ёрдамчи директор оид ба тартибот мактаби махсуси ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе Ҳафизов Саид Раҳмон Шарипович. Ман ба тарзи зӯроварӣ, ба тарзи лату кӯб ҳеҷ вақт ҳеҷ кас ба фикри ман набояд ки ягон натиҷаи мусбате бубахшад, барое ки ин ба зӯроварӣ чӣ қадаре ки агар лату кӯбу зӯроварӣ зиёд шавад, ҳамон қадар бача вай мешавад, бетартибу бетамиз мешавад. Ҳамаи онҳо гарчанде ки онҳо орагарду беҷогарду чизам ки бошанд, онҳо як фаҳмише доранд, ба онҳо суҳбат мекунем, мефаҳмонем камбудиҳошона, дар оянда онҳоро чӣ интизоранд, агар ба шарте ки ба ҳамин роҳ давом диҳанд, ҳамин чӣ кунанд, дар навбати хуб ислоҳ мешаванд. Ҳамин бачаҳо ҳамашон бачаҳои хуб мешаванд. Манам мисол муддати чанд сол дар ҳаминҷа кор мекунам, ҳамчун директор оид ба тартибот, хаткунандагони ҳамин мактаб дар мактабҳои мисол бағайр касбомӯзӣ, литсейҳои касбомӯзӣ ҳамин шаҳри Душанбе таҳсил кардистанд. Аз он ҷумла тарбиякунандагоне ки ҳамин муассисаро тамом кардагӣ буданд, дар мактабҳои олии шаҳри Душанбе тамом кардан, хатм кардан, ҳозир мисол касбҳои духтур, сардухтуру мана мисол дигар шӯъбаи корҳои дохилӣ дигар корҳо кор мекунанд.